31 январ дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эътимодномаҳои сафирони навтаини як қатор кишварҳои хориҷиро қабул намуданд. зимни маросим ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сафирони фавқулода ва мухтори шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ хонум Кэтрин Эллен Смиттон, Япония хонум Фурута Кейко, ҷумҳурии Корея Ҷон Сонг Шик, давлати Фаластин Адҳам Муҳаммад Али Ҳасан Зайналдин, Австрия хонум Андреа Бахер, Италия Пьер Габриеле Пападия де Боттини де Сант Аннезе, Канада Кристофер Дагган, Австралия Ҷон Уильям Гиринг, Алҷазоир Муҳаммад Ирқӣ, Сомалӣ Фатҳуддин Али Муҳаммед Биау, Камбоҷа Сок Чеа ва Боливарии Венесуэла Кристофер Алберто Мартинес Беротеран эътимодномаҳои худро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳояшон тақдим карданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии сафирони навро ба муносибати оғози фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади масъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. изҳори итминон карда шуд ки сафирон бо иқдомот ва тадбирҳои амалии худ ба таҳкими робитаҳои миёни кишварҳои худ ва Тоҷикистон мусоидати ҳамаҷониба хоҳанд кард. сиёсати хориҷии давлати мо аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба таҳкиму тавсеяи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд бо шарикони байналмилалӣ нигаронда шудааст, таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. гуфта шуд ки Тоҷикистон бо доираи васеъи кишварҳои ҷаҳон ҳам дар сиғаи дуҷониба ва ҳам дар чорчӯби бисёрҷониба дар арсаҳои гуногуни мавриди манфиати муштарак равобити фаъолу созанда роҳандозӣ намудааст. дар идомаи суханронӣ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ, Япония, ҷумҳурии Корея, давлати Фаластин, Австрия, Италия, Канада, Австралия, Алҷазоир, Сомалӣ, Камбоҷа ва Венесуэлаи боливариянӣ андешаронӣ намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи сафирони навтаинро ба вазъи имрӯзаи ҷаҳон ва зарурати дарёфти роҳҳои ҳалли мушкилоти рӯзномаи ҷаҳонӣ аз ҷумла масъалаҳои вобаста ба обу иқлим ҷалб намуданд. ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ, дастгирии ташаббусҳои глобалии якдигар дар арсаи байналмилалӣ, таҳкими ҳусни тафоҳум ва робитаҳои пурсамари байнидавлатӣ аз мавзуоти дигари суҳбат буд. дар хотима президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дипломатҳо комёбӣ хоста ба сарварони давлатҳои онҳо салому паёми гарм ирсол намуданд. дар охири маросим миёни пешвои миллат ва сафирони навтаин суҳбати озоду самимӣ доир гардид.